Ман устои ғиштин ҳастам. Дар шаҳри Истра зиндагӣ мекунам ва ман муҳоҷир ҳастам. Ман ошпаз ҳастам. Дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунам. Ман муҳоҷир ҳастам. Ман ҳамчун курьер кор мекунам. Дар шаҳри Москва зиндагонӣ мекунам. Ман муҳоҷир ҳастам. ман ҳам муассиси алиф ва ҳамчун соҳибкори байналмилалӣ дар айни ҳол дар Имороти Муттаҳидаи Араб зиндагӣ мекунам ва ман ҳам муҳоҷир ҳастам. ман духтур дар Олмон зиндагӣ мекунам ва ман ҳам муҳоҷир ҳастам. ман омӯзгор дар Нью-Йорк зиндагӣ мекунам. ман ҳам муҳоҷирам. ман коргардон ҳастам. дар Лондон зиндагӣ мекунам ва манам муҳоҷир ҳастам. ман донишҷӯ дар Италия зиндагӣ мекунам ва ман ҳам муҳоҷир ҳастам. ман Виктор Лутенко, роҳбари намояндагии созмони байналмилалии муҳоҷират дар Тоҷикистон ҳастам ва ман ҳам муҳоҷир ҳастам.